ҳамдорони азиз, салому алайкум. 28 майи соли 2025 як навор аз бои худам ба шумо пешниҳод мекунам барои роҳати чашми шумо. ине ки мебинед, ин шафтоли личак, яъне нектарин. ин боғ намуди зоҳирияш. инҷо имрӯз побил карда, пору порда партофтем, дору карда тарбуз мешинонем. худо хоҳад мебинем ки ин тарбуз чӣ хел мешавад. Бард ба шумо наворашро нишон медиҳам. ваш боғи ангур мебошад. онҷа бо об задем 142 метр об набаромад. афсус. инаш неҳоли себ. шафтолое ки ман имсол шинондам бо сатил об медиҳем. қаду қоматаш аллакай 1 метр давида аст. меҳнат ки кунед медавад. ин себ набаста аст, соли оянда ба гонам мебандад. шафтолое ки имсол шинондагӣ будам ман. инам нектарин аст, инаш нок аст. имсол мебинем чӣ нок аст. ин чӣ намуди нок буданашро имсол мебинем. худо хоҳад. шафтолое имсол шинондагӣ ва ноки 3 сола. инҳояш ангурҳои аватар. ангурҳои аватар. инаш нок. боз нок такрор мешавад. ангури кишмиши аватар. ҳолаш ба қувват. пайванд кардагиам дар ангурҳои вини обак. ин нок намастаси чиро. меравем шафтолӯи ҳамин сола. зардолӯи 3 сола. қадаш 1 метр. шафтолашро бинед чӣ қадар бастагӣ. шафтолу гуфтам, бахшиш, зардолу 3 сола. ин зардолуро аз меҳрубоз гирифтагӣ будам. бодом набаста аст. бастагӣ 2 дона 3 дона баст. ман хел шамшерак бошад. мана хайр пухта расад нишон медиҳам. инаш пистаҳо мобайн писта, шафтолу. инашам бодом аст. каму беш бастагӣ. вале ҷавон аст, 3 сол аст. ҳанам хел хуб. ҳамдиёрони азиз, ниҳолҳо аст. шафтолу, аватар, кишмиш. инро ман 1 ҳафта пеш пайванд кардам. дар олу пайванд кардем. боз чӣ буд? шафтолу. дар олу пайванд кардем. шафтолу намедонам ако мегирад ё намегирад. ҳар ки гирифт, ман ба шумо баъд натиҷаашро нишон медиҳам. ман ҳамдиёрони азиз, давоми инро бо побил кардем. имрӯз паго клёнка мепечонем то ки тарбуз корем. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳбони шумо бошад. ана писари ман гелос пайванд карда истодааст. ин таҷриба. кани мегирад дар тобистон ё намегирад. дар паноҳи худо бошед.